ҳамада салом алейкум бародаро, ин канали Есим Шарипов ва шумо ма ва одаме ки аз тарафе ки седана бридагӣ аст. Оз бародаро мошина меспорем, ша мерем, айҷод снимат мекунем, метемуш далши рои сафед мегем. Салом алейкум бародар. Алейкум ассалом. Ба ссилкае ки дар комментария видео закрепиш дашт, шумо метавонед ба ёрдами ссилка дар омада регистратсия карда дар бозиҳои виртуалӣ ба монанди FIFA ва дигар бозиҳо сум кор кунед. Ва албатта ки ба промокоди канал метавонед бонус ба даст биёред. Ҳам ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепиш деге. Бародаро дар YouTube канал астай бо номи Бахтовар Сафаров. Ҳатман бидонем бародаро дар канали ин бародар подписатсия кунем. Мумкин бисёриҳои шумо бидонем ма дар бораи канал гап задагим ва пеша ин бародарам рафтагим, яъне ки бародаре астае ки маъюб шидагие дар Москва аз даҳум этаж меафта. Ягона коре ки мисол амрӯз ин одам карда метавона фақат яъне ки ҷогаҳаке. Ба ҳамин хотир мо ин бародар дар канал кушодем ки ҳичиам нашава, мисол вақтчам хиш шава, камтар бидроя, мисол бо шумо ҳамсӯҳбат шава, ягон видео кардан бигираҳам. Мисол шумо сабаб мешавед ки видеоамро тамошо мекунед, ман инициатсияи каналаш гирёнай ҳамуда як қадариам бошад кӯмак мешава. Марҳамат бародаро, ссилкаи каналаш дар пастказка ва дар описанияи видео ҳастай. Дар YouTube метавонед бизанед Бахтовар Сафаров. ҳатман бидурен тамошо кунед. ҳичи ки нешнами ҳози бародаро бидурен як видеои охиронгиша бигирен дар куҷое ки ҳастем, поделиться кунед, як комментарий бинависен, айнои ма салом расонед ва ҳаму як касе ки агар подписатсия набоша шумо ҳич намерава бародаро, просто як подписатсия биҷиқен, ҳаму бо видеош боло мешава. мисол як суме ки мо инициатсия ҳаму кор кард, сабабгор шумо мешавед. ҳама дар раҳмат бародаро. Мегӯянд ки агар хоҳӣ одама як бор ёрдам битӣ, моҳиш бите. Агар хоҳӣ ки постоянно ёрдамаш битӣ, чангакш бите. Марҳамат бародаро, ҳамин кор агар шумо кунен, ин хел корда бародаро шумо бигем постоянно ӯро ёрдам метен. Шумо аз тарафи одами бридагӣ не худш нестед масалан? Бале, ман бародараш ҳастам. Бародараш. Рақами билета гуфта метавонед бирад? Бале. Рақами билети мо 2279 аст. 2279 мега бародаро, ҳозир мебинем. Мия. Каме това? Я фок чика пеш киша. Ба номи ки будака? Ба номи Фаридунҷон. Амуай? Ибрагимов Фаридун. О, Ибрагимов Фаридун Алидинович. Сад роида. Чӣ гуфтани бародар дар ҳамин бораи конкурс масъал бисёр одамон мегӯянд ки шинос шай, и хешай, у хешай масъал дар ин мавзӯъ чӣ метавонӣ бигӯед? мо дар ин мавзӯъ ки гуфтани ҳастем ки ин ҷои шиносгарӣ набудааст, дар ҳақиқатан рост будааст. ин мақсад ин бародари мо аз шаҳри Русия мақсади билетро бозӣ карда сари мақсад соҳиби автомобили зебо шудааст. ин кори мақсад тағдири баландӣ карда соҳиби автомобил мошинҷа. ин дурӯғ нест. Табрик мекунем раҷон як бор дигар насиб кунад ва бародаре ки дар муоҷирати меҳнатӣ ҳастай, шуморо ҳам табрик мекунем як бор дигар. Хай дар рӯзои нав саҳй кунем раҷон. ҳозир мешинем бародаро, мо гаӣ мерем, айёчот снимат мекунем, далши бародарда барои кор мегӯем. далша мебинем. Йо, ай мошина охирон ҳамин буд. далш дига телефонро тақсим мекунем. ами асос ҳамиёй камтар чӣ хеле документ пакумент куниш мақсад вақт мекаша. призои қинспор ҳамиёй да мошина. телефону осонтар. О, телефон ҳам мегира даста дигарро документ накунем. айҷод наброриша дига. На, брато. Шо справка, айҷод снимат кардем на транзито. Мо дар рои сафед, брато, шумо дар рои сафед район. Автовая. Рои сафед каш мода мо рафтем. Билет перед последний. Баъди мешавад сечка. Ба тамом ба ҳамин. Касе ҳозир бирид, соҳиби Opel Astra F седан мешавад. Рафтем бародаро. ҳоҷӣ ҳамин дар мега мошина бириди мурад. Табрик, табрик. Табрик шава ҳоҷӣ. О, кадан дар мега бирид мурад. бача шикастиам бара.
دیگه اگر مثلا قبل نمونه دار انا قاعد روح على خوش عمشت بريزون ورا سخت جانك خوش او молодец انا كنا او ништяк اینا برادر дальше Opel. некуда так касе ҳозир мебурад соҳиби Opel Sedan мешава бародарро так момент истина کسی باشه Ого. Opel Sedan мошини диё خرقی تاش میگیرم اینم برادر خیلی جای عجیبی پیش اومدن Sedan а سیده مبارک شما ку Sedan ки мегира так کار باشه همیشه خوشبخته ها همیشه کار باشه خوشبخته خونه میکنه شما و بعد бо як хушбахти дигар аст сечка мегира بعدی باشه کارولا سوزده киштиш ку занг гузар чи киште мо қатиям газ гап назидестем زنگ زن کی زنگ ки занг мезанем خوزی رو هم а оли занг мезанем брат оли занг мезанем پریزور رو بزن میزنم خوزی گاونی را چکنیم خونه که سوی بیچه 20 чи 2279 одам Ибрагимов Фаридун Алчи Алихонович соҳиби Opel Sedan шуд табрик мекунем такрор мекунем 2279 билет соҳиби Opel Sedan шуд Ибрагимов Фаридун Алихонович табрик бародар як бори дигар адурши насибат кунад дар рӯзои нағз пуши عمر تاکی انا که فصله ҳастаем ҷа нависа ки биридам ҳастаем одаме ки биридагам ки Sedan опела кибридак ҳастай билет то Чӣ мегӯяд? такша чи килекаги нест случайно Келак чи? тагишта килекадаги нест случайно ҳозир дар пеш биё дар пеш ҳамин чӣ кунем ҳоз маҳкамш кунем метова нигоҳ кун дестин бардоро дуртар бра метова полниш той бутова ина селеком наметова хе дуртар бра ина анамҷа метова селеком ина бардор торшай ина баршай дестин холиш дестай на ҳам клепле бошагар ина мечаст такшай дестем некру соҳиби мошин да занг бизан ҳозир браҷон баъди охирон приз охирон бурдага ҳозир занг мезанем ҳозир ҳамаша занг мизанем дидем бардоро так бардоро биё соҳиби Opel да ҳозир занг Opel да мезанем биё. сечкаси бисте мара ма просто хел чикада ҳозир занг як ма Opel кома када дуриҷа чӣ кисе اون فرق که برسه ма Sedan нави соҳиби чия ина седано значит ман номро нишон матин оли аввал занг мезанем баъд мегем ки фалон номер занг мезанем нишон бекем вақте дозан ой ам хеле занг шабида сенша ки вали қатишка озуда намеш ин соҳиби опелай о гуфтам нагуфтем рафт номераша нафтем бардор илтимос бридагиҳо да занг назанед ки занг меша Салом созен хубе бардор ака ҳамон конкурсда бозӣ кардагӣ будем иштирок кардагӣ будем билетотон рақамаш чанде ина бинем бардор шутоби тасдиқ шава ки Дастхатиш меда уже дар кор нест дигариш ҳамия шуд бародар табрик мекунем шумо соҳиби Opel Sedan ая соҳиби Opel Sedan шудем бародарҷон табрик як бор дига дар рӯзои хирсандӣ пушен ин ҳамин номер да занг задем короче хай бародар чӣ мекунем чӣ хет битем будак чӣ хел мегирӣ чӣ хати алоқа мекунем ягон одами ай тоҷикистон будагира хати мон связ мекунем шуд гап неста браҷон мошин да душанбе баъди эфир бо чахчах мекунем мошин душанбе дем масалан маслиҳат мекунем ҳамаш тинҷо шуд гап неста гап нест браҷон як бор дига табрик